Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза, бародаро, ғаноҷинои майда ҳам, буқачаакҳои майда ҳам, буқҳои калону ғаноҷинои калону говои бағизу говои ҷӯшоан аз бозори сешанбозор Вахшам. Бародаро, ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. Барои дастгирии канали мо як дона лайка биҷақед, дар канали мо меҳмон бошед, подписаться кунед ва дар шумо чизе маъқулай дар комментария бинависед. Мо мехонем, ҳамаи комментариёро мехонем, баҳри шумо иншоалло пешкаш мекунем. Худо нигаҳбонту боша, бародарои азиз. Курси имрӯза дар рӯи экран, видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. Ина, бародаро, и бақачаё хунади, бақача чандш мегӯй? 3800 сомон мегӯем бақачара. О, ина якомам шиноса, ина бине. Бозор чандш кард? 3450 сом. Иши, ишам бақача ё чандш мегӯй? Ира 5500 сомонӣ мега. Ира бозор чанд кард? 4047 ним, бародаро, кайсанаш бозор да. И чанда, яка? Э, бақачара 4500 сомонӣ мега. Бозорда бозор чанд кард? Ҳо, нав 4050 сомонаш кам, бародаро, дақиқа додагиш нест. Э, бақача, акай, бақачаё хунадин. Салом алейкум, чандай? Чори гуфтесам. Ай, бақачаора 4000 сомонӣ мега. И бозор чанд шукайса аст? Бозор ҳар душа 67 кардастам. Ҳар душа 6700 сомон кардам, бародаро, дақиқа додагиш нест. Ина, бародаро, нархи навои бақачаako. Ина, бародаро, гови бағаз чанд мегӯя, кайра? 6500 сомониш мега, бозорда 5100 сомониш кардан. И чанд моҳай? 5 моҳай, бародаро, бағаз 5 моҳа бағазай, бародаро, 5100 сомон бозор кардан. И чанд гусала кардагиай? Дута кардагиай, сеюмаша, дута кардагиай, сеюмаш дар шикамаш, бародаро. Иша чанд мега, ака? Ира 6000 сомон. Ё деҳқони хитана, ё, бародаро, говои хичанд. Иша чанд гуфти, ака? 6000. Ира 6000 сомон мега. Бозор чанд чикайда? 5000 сомони бозор кардаш. Камакаги шириш камай. И чанд моҳ буғиза, ака? 3 моҳ пеш, 3 моҳ пеш, бародаро, бо қаш мондагиян. И чанд гусала кардагия? Бози шир дора, яка? Чанд ха? Ол маълум нест шираш. Рост аст. Ина, бародаро, гови боғаст. Ина, бародаро, ғанаҷини бағаз чандиш мега? 8000, 8000 сомониш мега. Бозор чанд кард? Чанд моҳа буғизай? 4 моҳа, бародаро, буғизай. 8000-ш мега, бозорда 7000-ш кан. Зоти симентал гоҷира. Зоти симентал ай мега, бародаро. Ҷини буғаз. Ина, бародаро, гови ҷӯшо нав савдо шид, 7100 сомонӣ. Ғанаҷина ё ғанаҷина кай, бародаро? Чандум гусалаш боша? Сеюм. Сеюм ша ё сеюм гусалаш ай, бародаро? Не, не, ака, 7100 сомон савдо шид. Ин шир чанд қай дора, ака? Саҳар бегаҳо, саҳар бегаҳ, бародаро, харидаш 700, бародаро, 700 харидаш, 5 литр саҳар бегаҳ шир дорад. Ина, бародаро, гови ҷӯшо. Салом алайкум. Бақачаё ғнаҷин, ака? Гусалаш ғнаҷина. Чандш мегӯира? Чандш мегӯй? 8000. Чандш ка, яка? 6800. Ина кайсанш, бародаро, дақиқа додагиш нест. Ғнаҷин якмзоя, бародаро, чопчоша. Шир чанд қай дора, ака? Шир чанд қай? 4-5 литр бародаро саҳара бега шир дорам. 6800 кайсан даиқа надода. Ина бародаро гӯшо деҳқонияй. Қачая? Ғнаҷина гусалаш бародаро яфтаина. Чандш мегӯя ка? 10,500 сомониш мега. Бозор чанд кайсан? 1400 сомон бародаро бозор кардаш, даиқа додагиш нест. Чандум гусалаш ака? Сеюм гусалашай. Шир чанд қай дорад? 5-6 литр бародаро саҳар бега шир дорад. Гусалаш яфтаина. Гови шуд. Ина бародаро ғанаҷини майдаҳа. Ира чандш мегӯя ака? Ҳар ду 8,5 ҳазор. 8,5? Ҳар душа иша қатъи наиш бародаро 8,5 ҳазор сомон. Гусалаи ҳамвая ё гусалаша ин гов ба гусала бародаро 8,5 ҳазор сомон мега. Ин бозор чанд чика? 76. Бозорда 7600. Гов набошум ҳамвайна. Бозор чанд чикар гуфтӣ? 76. 7600 сомон бародаро бозор карда. Ин чандум гусалаш яка? Якум зоя бародаро. Шир дорад ё не? Як литр, 2 литр бародаро шир дорад. Гов ба гусала. Говой айхчона. Ина бародаро бақара 7000 сомонӣ мега. Ин бозор чанд чикар? Бозор 65. Бозорда 6500 сомониш кардин сан бародаро, дар ин қадар нест. Қай калон соз 7000 сомонӣ. Нархша 7000 сомонӣ мега бародаро, бозорда 6,5 да надодайс аст. Акай бихата чанд мегӯй? 5,5 ҳазор гутан мед. 5,5 ҳазор мега. Бозор чанд чикайса аст? 52. Бозорда чанд чикайсан ака? Бозор бозорда 5200 сомон чикайсан. Қаб зиёд. Чанд гуфтед? 7000. Раҳмат калон акаҷон. Тағо чандш мегӯй? Ира 7000 сомонӣ мега бародар. Не, не, ту биёрам. Бозор чанд чикар ака? Оли чинака аст? 7000 сомониш мега бародаро, бозорда оли чикарги нестанд. Ёш ёш. Ина бародаро, ина ирам бақача. Чандш мегӯй ака? Ина 6. Бақачара 6000 сомониш мега. И бозор чанд чикар? 10500. Ира қатъи инаи бародаро ҳарча 10500 сомонӣ кардан, даиқа додагишу нест. Худа чандишу мегӯ нархоша? Шаши 6000 мишу мегашу, бозорда 10500 сомон сухан бародаро даиқа надошт. Акай ғнаҷин та чанд мегӯй? Ина 6. Не, ғнаҷина 6500 сомон мега. Бозор чанд чика? Бозор чанд чика? Бозорда 5700 сомон бародаро. Ина мега мол арзон шудагай бародаро, пала рӯй кне бихаре. Ака чанд мегӯй ра? 5000. Бихача ё? Не, бихачара 5000 сомонӣ мега. Бозор чанд чика? 4300 сомон бародаро бозор кайс асташ. Бихача ёш. Раҳмат калон ака. Ака чанд мегӯй ра? 46? 6000 сомониш мега бародаро. Ин бозор чанд чикар? Бозорда 5500 сомонӣ бародаро канаш, дақиқа додагиш нест. Ина бародаро бақача 4000 сомониш мега, бо савдо мешава. Ин бозор чанд чикар ака? Бозор 37. 3700 сомон бародаро. 3,5 ҳам канаш, 3700 ҳам канаш бародаро, дақиқа додагиш нест. Бақача ёш. Ана ҳа, ина бародаро бақача. Чанд мегӯй ра? Чанд? 4000 сомониш мега. Ҳозир ҳозир. 4000 сомониш мега, бо савдо мешава. Бозор чанд чикар? Оли чинакас. Иша чанд мегӯй? Иша 3,5. Бақача ё ғанаҷин? Бақача. Ҳардуш бақача, иша 3,5 ҳазор сомонӣ мега бародаро. Бақачаҳо ёш ёш. Раҳмати калон. Ака, чанд мегӯида? Ғанаҷина ё? Ғанаҷини сафеда 2700. Золотой, золотой. Бозор чанд чика? Бозор 2352. 2350, 300 бародару, бозор кайс ҳасташ, дақиқа додагиш нест. Иша чанд меги, ака? Бақачаё ғанаҷин? Ғанаҷина ё 3000 сомониш мега, бародарои, ғанаҷина. Бозор чанд чика? Бозорда 2500 сомонӣ карданиш, бародаро, дақиқа додагиш нест. Ина ғанаҷина. Бақача. Ина, бародарои, гусала ғанаҷинакай. Тағои, чандиш мегӯй? Ира 25. 2500 сомониш мегай. Бозор чанд чика? Бозор 23. 2300 сомон кардай самш, бародаро, дақиқа. Телефон филмро метавон. О, зур метавон, калон метавон. Акайра чанд меге? Соҳибош нестам, бародаро, хай. Чандш мегӯй, акайра? Бақачаё ғанаҷин? 3500 сомониш мегай, ғанаҷине, бародаро. Бозор чанд чика? Бозор 26, 27. 2600, 2700, бародаро, бозор кайс ҳасташ, дақиқа додагиш нест. Акайра чанд мегӯй? Чандиш мегӯй? Бақача ё ғанаҷин? 4800 сомониш мега. Бозор чанд чика? Бозорда 4300 сомониш кайсам, бародаро, дақиқа надодааст. Акам.